ассалому алайкум бародаро. хотиррасон мекунем ки Domtj саҳифаи худро дар Instagram дорад. дар саҳифаи Instagram худ мо маълумоти пурраро оиди ҳар як хона пешниҳод мекунем. марҳамат дар оида обуна шавед. ссилкаи Instagram дар описания ва дар комментарияи видео. ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омадед ба канали Domtj. ва пеш аз саршавии навор ҳатман лайк, подпискара ва зарбулачаи зери видеоро даркунед. хонаи навбатӣ сехонага 75 квадратный метр, шашум ошёна, новостройка, евроремонт, назди Зарафшон. нархиш 700 000 сомон ё ин ки $63 000. бо савдо мешавад. хонаи навбатӣ хонаи якум. дар коридораш гардероб дора. ҷо коридори хона мебошад ва дуюм ҳуҷра спальни. хона ба ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. хона ягон мушкилӣ надора. свет, об ҳамавақта. ҷа ҳамоми хона. ҷа ҳоҷатхона мебошад. иҷа ошхонаи хона. нархи хона 700 000 сомон ё ин ки $63 000. ба рақамҳои 919 98 888 занг занед, бо муомила мешавад. ина бародаро худи дом. я бор дига хотиррасон мекунем сехонага 75 квадрат, евроремонт, дар шашум ошёна, дом 7 ошёнага, новостройка, лифт надорад. свет, об бе ягон проблема. дар назди Зарафшон, райони беҳтарин. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 888 занг занед, бо савдо мешавад. агар шумо хоҳед реклама кунед, ба рақамҳои 927 14 55 занг занед, наша чи реклама гам мезанад. ассалому алайкум бародаро. хотиррасон мекунем ки Domtj саҳифаи худро дар Instagram дорад. дар саҳифаи Instagram худ мо маълумоти пурраро оиди ҳар як хона пешниҳод мекунем. марҳамат дар оида обуна шавед. ссилкаи Instagram дар описания ва дар комментарияи видео.